дуруд бар шумо бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз аст аз телевизиони Сафина ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо даъват намудем сарояндае ки мо бисёр интизорашон будем, маҳбуби дили ҳар яки мо аст, маҳбуби дили ҳар яки хурду калон аст ва фикр мекунам ки шумо ҳам бинандагони гиромӣ хело мунтазир будед ва имрӯз мо даъват намудем сарояндаи ансамбли давлатии шашмақоми кӯҳинтаи телевизион ва радиои ҷумҳурии Тоҷикистон Ситораи Кароматулло. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед. Миннатдор ҳастем аз шумо ва бисёр хурсандам шудем аз дидори имрӯза бо шумо. Ташаккур. Хуб, акнун биёед акнун пурсем шумо чӣ хел ҳастед дар ин фасли баҳор, дар ин иди Наврӯз, корҳои шумо чӣ хел? Бисёр хуб. Ҳама хуб. Бисёр зебо. Чун фасли баҳор. Чун фасли баҳор. Ва имрӯз дар якҷоягӣ бо шумо мо чӣ омода мекунем? Чӣ аст ҳамон номи хӯроки мо? Имрӯз мо тасмим гирифтем, чун фасли баҳор аст. Хуб. Гуфтем ки як хӯроки баҳорӣ тайёр кунем баҳри бинандагони азиз. Хӯроки баҳорӣ. Сиёҳалаф. Сиёҳалаф. Бале. Бинед, ман дар ин ҷо бисёр чанд намуди ҳамин алафҳои баҳориро мебинам. Бинед, Бале. ҳамааш ҳамин дар фасли баҳор мерӯяд, аз ҷумла ҳамин сиёҳалаф, кабудиҳо, якчанд намуд кабуд, ҳамааш алафи баҳорӣ. Ва фикр мекунам бисёр як бомазза мешавад хӯроки имрӯзаи мо. Акнун барои мо чӣ лозим мешавад барои хӯрок? Барои мо фақат об, Об, биринҷ, биринҷ, аллакай мана ин биринҷ тоза шуда. сабзавотҳо, Сабзавот. фақат ҳамин қадар. Аҳа, яъне ҳамин сабзавотҳо ҳамаш баҳорӣ ҳастанд. Бале. Ҳамашро истифода мебарем. Биёед акнун оғоз кунем. Бинандагони гиромӣ, пеш аз оғоз кардани омода кардани хӯрок, пеш аз истеъмол кардан бояд чӣ кор кунем? Бояд ҳатман дастҳоямонро шӯем. Бале. Биёед. хуб, бинандагони гиромӣ, акнун мо дастҳоро шустем, чӣ хеле ки гуфтем, дастпӯшака пӯшидем, акнун мегузарем ба қисми омода кардани хӯрок. Хӯрок, бале. Бале. Биёед, аз чӣ оғоз кунем? Ба мо об лозим. Об. Бале. Об. Об. лозим. Камакак об мегирем, а? Хуб, мана об. Зиёдтар бошад. Бале, зиёдтар бошад. дар ин наврӯз чӣ навгонӣ аст? ин либосро барои вохӯрӣ бо волидайнам мепӯшам. Боз як навгонист. дуздидани самбусаҳо боз як навгонист. ман онҳоро танҳо барои ту пухтам бо дастони худам. чаро ту то ҳол оиладор нашудаӣ? ин нақли ҳикояҳои қадимаи бобом боз як навгонист. таъми наврӯз дар якҷоягӣ моъҷизавор аст. омода шудани ин шумо ба ман кӯмак метинед? Ман имрӯз бале ба шумо кӯмак мерасонам. Чӣ кор кунам? Ба мо тавақи калон лозим. Табақ. Мо дорем ана хел табақҳо калон. Як таба ман, як таба шумо. Якташ аз шумо, якташ аз ман. Бале. Бале, тақсимоти одилона. Одилона. Бале. Чӣ кор Инҳоро кунам? бояд тоза кунем якта. Тайёр омода кардан омода даркор. кардани сиёҳалаф ин интихоби худи шумо буд. Фикр мекунам ки Бале, ман фикр кардам як чизро дигар чиз омода кунем. хуб. Аммо фикр кардам фасли баҳор аст. Тамоми намуди сабзавотҳо дар фасли баҳор мерӯянд. Барои ҳамин тасмим гирифтем ки сиёҳалаф кунем. Ҳам ҷашни Наврӯз аст, бинандагони Бале, гиромӣ, бале. ки чӣ хеле ки гуфтем, боз такроран мегӯем, бисёр хуб аст дар ин ҷашни бисёр бошукӯҳ истеъмол кардани ҳамон хӯроке ки чӣ мегӯянд, бисёр дар ҳамин ҷашни Наврӯз омода мекунанд, дар фасли баҳор омода мекунанд. Бале. бисёр ҳамон аз хӯрок аз бобоҳои мо омадааст албатта. то мо. Бале. сиёҳалаф худ алафи баҳорӣ буда
бисёр таъми ширин болаззат дорад. бале. Тайёр карданаш он қадар қиндам нест. Аҳа. аммо бо вуҷуди осон буданаш на ҳар кас тайёр карда Бале, метавонад. ҳар кас агар ҳар омода кас кунад, ба ҳар кас- таври худаш Худаш, мекунад. ва мо ҳозир хай кӯшиш мекунем ки як ба таври худамон таъми Як- худашро дошта худа бошад. дошта бошад албатта, бале. бале. хусусан ҳамин омода кардани ҳамин хӯрокро аз куҷо шумо омӯхтед? сиёҳалафи баҳорӣ дар хона фикр мекунам ки бисёр аз рӯи анъана чун модарон тайёр мекунанд. Албатта. хурд будем, майда будем, тайёр мекардан медидем. бо қаламфур албатта истеъмол карданаш нағз мебинед тез ман хӯрдана? тезро нағзам бисёр модарам тайёр мекардан аз ҳисобе ки мо тезиро дӯст намедоштем Аҳа. намекарданд. ба хотири мо ҳамун тезиро истифода намебурданд. истифода намебурдан яъне? бале. хуб, фикр беҳтарин. мекардам тези ман фикр мекунам ҳамин тези хиёл мекунам чи аст ҳама намуди там маззаша мегирад. Фақат тез. фақат тез Тез хиёл мекунам ки фақат тез хӯрда истодам. албатта. ин фикри ман аст. бисёриҳо тезиро дӯст медоранд аммо ман аммо на он қадар. на он қадар. бале. Медонед ҳамин сиёҳалафам ман дидам дар чандин ҷойҳо хушк мекарданд. ҳамин хеле хушкашам будааст. хушк. бале. як чиз дигарро гӯям. растаниҳое ки ҳар гуна ҳастанд ин дар ҳамин таъри дар дигар таъм дорад. вақте масалан пудинаро қоқ мекунӣ қоқ мекубанд майда мекунанд ранги вай мешавад. камкунандаи ӯ ҳамин хел бале хока мешавад. ҳам чӣ қадар бомазза тамоман дар хушкиш бо дигар таъм дорад. масалан ана чакаро об мекунӣ дар даруни чака агар ҳамун пудинаи қоқ шудагиро андозӣ ва омехта кунӣ бисёр таъми аҷоиб ба мазза дорад. истеъмол кунӣ албатта. чизи табиӣ аст дигар аст. шумо хеле гуфтед иштиҳои ман боз дучанд даҳани худамам об кашид. бале. ва ҳамин фасли баҳор ки гуфтем ҳамин пеши назар меояд ҳар гуна ҳам хеле растаниҳои баҳорӣ кабудиҳои баҳорӣ бо чакаю ҷурғоту дуву ҳам хеле ҳар як фасл ба худ таомҳои худро дорад. масалан дар баҳор мана ин гуна кабудиҳою мекунанд. масалан чагалдак мекунанд. шумо чӣ меган? албатта чагалдак мекунанд. ё ин ки пирашки бо алаф мекунанд, самбусаи алафӣ мекунанд. ҳамин гуна чизҳо дар фасли баҳор бисёртар далда. бале. инам хӯроки баҳорист. бисёр дар баҳор мекунанд. масалан дар зимистон қуртоб мекунанд. вақти хӯрдани қуртоб фикр мекунам дар зимистон хуб аст дар хунукӣ ки метафсонад бале. одамам баданашам метафсонад. оре ҳар гуна бемориҳо паси сар мешаванду бале бартараф мешавад. бидакун як суоле дорем ки фақат ҳамин барномаҳои мо аз ҳамин суол оғоз мешавад. хуб акнун биёед ҳамин камака гап занем ҳамон давраи кӯдакии шумо ки чӣ гуна ҳамин шавқ дар дили шумо ба ҳамин касб аз куҷо пайдо шуд? Кӣ буд ҳамон нафаре ки дар дили шумо андохт меҳр ба ҳамин касб? рости гап давраи кӯдакиам бисёр хуб гузаштагӣ аст. падарам омӯзгор буданд, модарам хонашин. Ягон нафар ҳунарманд набуд? ҳунарманд падарам мусиқишинос ҳастанд. илми назариявӣ дарс медоданд, кор мекарданд. Мусиқӣ? бале, як бародарам дар асбоби мусиқӣ флейта. Яъне флейта менавозанд? флейта менавозанд. бародари дуюмам, бале. Беҳтарин. бародари калонам ба дигар кор машғуланд. Яъне буд дар оила ҳунарманд буд? бале, амакиам ҳастанд калонӣ, ҳоло дар хуҷанд кор мекунанд. онҳоам навозандаи асбобҳои миллӣ ҳастанд. бисёр хуб месароянд. он касам. Шумо аллакай ба анҷом расонидед? зиёд шуд, инашро
тайёр кунем, баъдан боз шумо чанд қадар ана кунед? қадар кифоя аст ҳамин қадар ё лозим чӣ бошад қадar бисёр бошад ҳамин қадар хуб. хуб аст баъд калон шудем, хай падарам моро ба мактаби мусиқии Малика Собирова буд он вақт. аҳа ба шаҳри Душанбе бо бародари дуюмам унҷо бурда дар унҷо мо таҳсил кардем, мехондем. Ман намедонистам хай овоз дорам, ҳунари шашмақомсароӣ дорам, яъне дар асбоби иҷак таҳсил кардам ва як рӯз ҳамин муаллимам устод Отахонов буданд. ҳамон кас як суруд доданд, гуфтанд ки ҳаминро замзама кун, аз ваёи шашмақом буд. ман замзама кардам, и овози ман ба он кас писанд омад ва маро дар як ҳамон барнома чорабиниҳои мактаб мегузарад, дар ҳамон ҷо иштирок кардам. яъне ҳамун устод буданд ки аввалин маротиба бале, ҳамон кас аввалин маротиба маро дар ҳамин ҷодаи шашмақомхонӣ фаҳмондану овардану дохил. бале, баъд аз он маро муаллими шашмақом гирифт. дид ки овози ман масалан ба ҳамин чиз мутобиқ аст, ба гуфт баъд биё ман ҳамин оҳиста оҳиста ин касбро партофтам, онҷо бисёр мерафтам. шашмақомхонӣ ба шумо писанд буд? яъне писанд омад, хай қин буд, аммо хай аз удааш баромадам. бале, бисёр душвор аст сароидани жанри шашмақом. қин буд, бисёр вақт кашишҳои дорад ки бале роҳафтодагӣ фикр мекунам ки роҳафтодагӣ бисёр буд, бале, аммо хай паси сар аммо шуд. ҳамааш паси сар шуду имрӯз дар саҳнаи тоҷик як мақоми худатона пайдо кардед. бале, бисёр хуб. бисёр бояд як пиёла биринҷ, бале, як пиёла биринҷ анахе гирему, пиёларо пур кунем. бале, пур кун, чунки обаш зиёд аст. хуб, баъд медонам ки баъд аз хатми мактаби мусиқӣ албатта, баъд дохил шудед ба консерватория. бале, аввал академияи мақом хондам 4 сол. баъд аз он таҳсил кардам. мактабхонӣ буд? бале, дар вақти мактабхонӣ буд. баъд аз абед буд. хуб, 4 сол таҳсил кардам, бисёр чизоро аз он ҷо омӯхтам. баъд аз он ба консерватория дохил шудам ва 5 сол дар он ҷо давом додам. Якум курсӣ ба кор даъват кардам баъд аз ба ансамбли шашмақом. бале, хуб, акнун ҳамун синни чандсолагӣ буд ки аввалин ҳамун дар кӯчаву аллакай шуморо мешинохтанд? бисёр садои марғуладори шумо аллакай овозадор шуда буд, овоза пайдо карда буду? аввал ба шашмақом хай шунаванда, аввал дар жанри шашмақом мехондем, он қадар намешинохтам. баъд кор мекардем, баъд оҳиста оҳиста бо жанри эстрадам хондем, сурудҳои эстрадӣ, халқӣ. баъд оҳиста оҳиста аз ҳамон ҷо 2012 буд, 2011 охири 12 буд, аз ҳамон ҷо кам кам баъд сар шуд. кам баъд мешинохтанду яъне соли 2012 ки бошад, он ҷо шумо аллакай 19 сола будед? 19 солагӣ. бинед бинандагони гиромӣ ки хело душвор аст расидан ба ҳамун ҷое ки шинохта шавӣ, дар дили мардум ҷой ёбиву. бале, бисёр бале, беҳтарин. манам то ҷое ки тавонистам реза кардам, гирифтам як тараф. хуб, баъд ҳеҷ кас дар оила зид набуд ки шумо сароянда шавед? ҳамин хел бисёртар маро падарам дастгирӣ мекард, чунки дар оила падар калон аст. албатта мегуфтанд хай чӣ хел аст дар мо духтарро намекарди, бояд ин хел. хай аммоям мегуфтанд. амма ин чӣ мегӯянд? бисёр вақт раҳнамои ҷан аст.
من میدونم بله. بله همین خیلی هست از همین و جان ها هم بسیار نغز میگیرن امای خدا امای خود را بله بعد بعد دیگر خوندم با محبوب شد با برآمدم با دیگر شد فکرهایشون البته با خوب قبول کردن دیگر نبود با دستگیری کردن همه البته چیز در همین سرشوی می شود خوب یعنی برای دختر برای خوندن برای دیگر کار کردن برای بهترین همه چی همین چیزا در سرشوی می شود فکر میکنم اگر از عهده‌اش برای تا اون یک جایی میرسه میرسیم البته дар ин наврӯз чӣ навгонӣ аст? ин либосро барои вохӯрӣ бо волидайнам мепӯшам. Боз як навгонист. дуздидани самбусаҳо боз як навгонист. ман онҳоро танҳо барои ту пухтам бо дастони худам. чаро ту то ҳол оиладор нашудаӣ? ин нақли ҳикояҳои қадимаи бобом боз як навгонист. таъми наврӯз дар якҷоягӣ моъҷизавор аст. اولین سرودی که شما در صحنه کسبی سر آویده بوده همون کدام سرود بود از کی بود یا چگونه بود در ژانر استرادا در ژانر استرادا بله که همون بعد همون سرود الکی باز هم شناخته در گردید با من قرار بگذار خوب با من قرار بگذار در آستان غربت با من قرار بگذار قلب از قرار تربت نوروزی ما چو طی شد دوران فصل دی شد کی آمد عشق کی شد در انتظار قربت بله بهترین آهنگ ذکرالله استاد حکیموف بودن به همین کمتر شناخته شدم و بعد از این آهنگ دیگر از ما نیستی مرا مشهور دیگر کرد از ما نیستی بله با خدا بیگانه ای بله در یاد دارم این شاعر رنجان بله. آهنگ شعر از اون کس است همین سرود مرا مشهور مشهور کرد بله بهترین و شما دیگر یاردم نمیدید من با شما البته من میرسونم البته من کمک فراموش کردم که کمک نکنم خب همین شما رو میدونم در بعضن جا میبینم همین بسیار آرام صحبت میکنید همون خاموش و در سرودهای شما باشد یک جایی هست که بسیار صدای بلند بسیار صدای مرغولادور چگونه نکنید این را فهمیدن خیلی مشکل بله همین کدام میبیند یا من گپ زنم میگه چه خیلی آواز داری که اینقدر پس گپ میزنی روز خیلی در گپ زدن در همین قدر هست نمیتونم بلند وای کرده صدای من برای گپ زنی نه برای سرود برای البته بعد میخونم حیران میشم البته من خیلی بسیار شما رو دیدم و یک بوره بلند میگیرم یا میترسم یا همین گونه درست الان سیاه الاف هم ها میخیل سیاه الاف هم قریب که تمام شده است بله اکنون همین کی همون موسیقی های یگان چی میگن یگان سراینده دیگر رو شما گوش میکنید که به شما الهام میبخشد و زیادتر کی هستن همون من بسیارتر ششمکان گوش میکنم ششمکان گوش میکنید بهترین از غزل های شاعرانی کلاسیک فارس و کلاسیک هست بسیار پرمضمون هم هستن بسیارتر همون رو گوش میکردم برای هر یک سراینده هر یک صنعتکار
мисол барои ҳар яке онҳо нею барои бисёрашон ҳамин хел мешавад ки дар аввал нафаре пайдо мешавад ба ӯ пайравӣ мекунем баъд оҳиста оҳиста як сабку услуби худата баъд пайдо мекунем. Ки буд ҳамун нафаре ки шумо дар аввал пайравӣ карда будед? Буд ҳамин хело ин ки не? чун ман дар ҳамин жанри шашмақом Бале. фаъолият мекардам. Хуб. Шоиста Муллоҷонова, Аҳа. Барно Исоқова, Шоиста Муллоҷонова, Барно Исоқова, Мастона Эргашева. Мастона Эргашева албатта. Ҳамаи иноро шумо гӯш мекардиду мехостед Мухаббат Шамаева. Аҳа. Метавонед камакак аз устодо ягон суруд сароед? Метавонам, бале. Умре ба ҳам дилбастаем, аммо ҷудоему ҷудо. Умре ба ҳам дилбастаем, аммо ҷудоему ҷудо. Як лаҳза дидоре расад, он ҳам шавад сарфи нигоҳ. Ин гуна буде. Саломат бошед. کدام از شاعران شما این روزها همکاری دارید زیادتر از اشعار همان نفر استفاده میکنید در سرودهای خویش؟ خیر در ششمقام خودش معلوم است از حافظ و شیراز و کمال خوجندی و بله. لایق و دیگر در استرادا و در خلقی و در خلقی بسیار هستند. خیر استاد اول ذکرالله حکیموف میافتند خودشان سرودو از فرزانه شاعرای خوجندی. بله. از این جوانانی حاضر هستند که زیاد می نویسند البته کی هستند؟ از کی هست؟ از آرزو ایسایف است. زیاد است. بسیار است که همراهشون همکاری دارید. بله. کی همون کمک میرساند به شما در انتخابی متن در انتخابی آهنگ؟ راستی گپ متن رو پیشنهاد میکنن آهنگ رو به دل همین خودی آدم که نشست میسرد و اگر اونجاش اگر در کار باشد میگویی که اینجاش معقول نیست دیگر کردن در کار اینجاش روی خیل کردن در کار همین خیل کار میکنیم. بله بهترین. چی به شما الهام میبخشد در زندگیتون؟ من زندگی رو دوست میدارم. زندگی رو دوست داری درست زندگی کنی در عائله خوب به وای رسیدن از این سبب باشد. بهترین زندگی رو با همه درد و عذاب و رنج و خوشبختیش دوست میدارم. بهترین. زندگی یک رنگ نمیگذارد. دارد جایی که پست است، دارد جایی که بلند است. بله بهترین نمیخیل است. زندگی خود نمیخیل است. بله جایی که دارد تو مثلا یک پیشپایی میخوری باید همون یک برآمدن این کمون میتوانند بسیارتر یعنی چگونه علفی است؟ میتونه چشم خیال شد؟ میتونید چشت گفتید و گریسید حالا کار زیاد است گفتم که بعدی برنامه بعد میچشیم خوب.
анакнун бинандагони гиромӣ чӣ хеле ки гуфтем ба қисми хӯриш бояд гузарем. хӯриши мо чӣ хеле аст, чӣ гуна аст, чӣ истифода мебарем? фикр мекунам фақат ҳамин фақат ҳамин алафҳо. алафҳоро дар ин ҷо ҳамин хеле наистад. Ягон чӣ кунем? Як шумо ба ман як тарелка тиен. як табақча Табақ. боз. хӯриши мо ҳам тайёр шуд. хӯришам бинандагони гиромӣ омода шуд. чӣ хеле ки гуфтан ана акун як то ҳамин анаёнам гирем агар ин хел гузорем. бале агар шумо зид набошед албатта. хуб бинандагони гиромӣ чӣ хеле ки гуфтем имрӯз дар меҳмонии барномаи лазиз ҳунарпешаи маҳбуби дили мо, ҳунарпешаи сарояндаи шинохта Ситораи Карматулло ва барои мо омода кардан ана ин хӯроки хело ҳам болаззат, хело ҳам чӣ мегӯянд ба саломатии инсон фоидаовар, хӯроки баҳорӣ, зеби дастархони наврӯзӣ ва хӯришам номашам мегузорем баҳорӣ, ки дар ин ҷо ҳамаи намуди кабудиҳо, сабзавотҳо истифода бурда шудааст. испаллоқ, шибит, пудина, райҳон ҳамааш ҳаст ва бе чакам намегузарад хӯроки имрӯза омода кардаи мо. акнун ҳамроҳи мо бошед, мебардорему мечашем. дар ин наврӯз чӣ навгонӣ аст? ин либосро барои вохӯрӣ бо волидайнам мепӯшам. Боз як навгонист. дуздидани самбусаҳо боз як навгонист. ман онҳоро танҳо барои ту пухтам бо дастони худам. чаро ту то ҳол оиладор нашудаӣ? ин нақли ҳикояҳои қадимаи бобом боз як навгонист. таъми наврӯз дар якҷоягӣ моъҷизавор аст. анакнун бинандагони гиромӣ, биед акнун чашему ҳунари апаи Ситорабонуро баҳо диҳем. марҳамат гиред. ин хӯроке аст ки бояд ин ҳамун бо як нафас дам кашем. чӣ хеле ки мегӯям? хунук шавад. агар хунук шавад, бале. хуб бинандагони гиромӣ, мо ба ғайр аз ин хӯрок боз дорем хӯриш. марҳамат, хӯрокҳоро як тараф мегузорем ба қисми хӯриш. ай алафош гир. аз алафҳояш гирем. беҳтарин. инам бисёр як маззаи чӣ мегӯянд тароватбахш, маззаи тоза дорад. беҳтарин. бисёр хӯроки болаззат. саломат бошед. миннатдор ҳастем. як бори дигар мегӯям ки шумо даъвати моро пазируфтед, омадед ба барномаи мо. бисёр амон сиёҳ алафатон бисёр чӣ хеле гуфтем момагӣ буд, болаззат буд. дастони шумо дардро набинад ва чӣ таманниёт доред барои бинандагони телевизиони Сафина? ташаккур барои шумо ки моро даъват мекунед. саломат бошед. ва миннатдории худро ба телевизиони Сафина мерасонам. ва ба мухлисон дар ҳамин иди баҳор, дар ҳамин иди наврӯз мехоҳам ҳама вақт танашон сиҳат бошад, чунки тан сиҳат бошад зиндагӣ кардан зебо аст, рангин аст.
برای میخواهم همه وقت خوشبخت باشن، سلامت باشن، دویمو در فکر زندگی خوب باشن. خب سلامت باشید و ما نمیخوایم که شما از برنامه ما دستی خالی روید. ما با شما یک چی میگن تحفه بهاری نوروزی و شما داریم. انا تحفه زن رو خرسند میکنه. بله، تشکر. گلهای تر و تازه بهاری این برای شما. این سلامت باشید. از نام تلویزیون سفینه خیلی منتظر هستیم باز یک بار دیگر که شما دعوت ما رو پذیرفتید و اومدید. سلامت باشید. خوب بینندگان گرامی، این برنامه لذیذ با اتاخان علودین بود و من تمنای آن را دارم که در جشن نوروز همیشه همون دسترخوان شما پر از ناز و پر از نعمت باشد، در خانه شما شادی و خرسندی حکمران باشد. خیر تا برنامه‌های آینده.